داری دل میکنی پا روی عهدم بذارم که بگم باشه برو، من دیگه دوست ندارم. میدونم عشق کس دیگه ای تو چشماته، اون که زجرم میده این سکوت رو لباته. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшои соев. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар зери навор нависед. имрӯз номае ба даст дорем ки пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, пеш аз наворро тамошо кардан номрое ки дар болои экран мемонам ҳатман барои шумо, барои худи шумо билети арзон дар кор мешавад. дар телефонҳоятон сахранӣ карда гиред. мо барои шумо билети арзонро пешниҳод мекунем. инак шурӯъ мекунем ба хондани қисса. як бародар, як шунавандаи доими мо икромҷон барои мо як номае фиристодан, хостанд ки мо рӯи навор биёрем то ки тасаллои дили ин нафар, ин шунавандаи мо шавад. инак шурӯъ мекунем ба хондани қисса. қиссаро гӯш кунен, фикрихтона дар зери навор нависен. дарди дили ошиқи танҳо. аз он рӯзе ки туро дидам, зиндагӣ дар назарам дигаргун гашт. бале, бо пайдоиши ту он рангину ширину гуворо шуд. ҳатто худро дигаргун дарёфтам. оре, хаёлӣ шуда дар дунёи пурафсонаи ишқи умеди орзуҳои ширин умр ба сар мебурдам. шояд аз навиштаҳоям ки дар он оҳанги ишқу муҳаббат ва дӯстдорӣ аст, дарк кардӣ ки нисбатат бетаваҷҷӯҳ нестам ва ҳамин гуна ҳам ҳаст. шояд бовар накунӣ, аммо ин ҳақиқат аст ки бо дидани ту дигар тамоми вақту соат пеши рӯям симоят ҷилвагар аст. рӯзам бидуни ту ториқ асту шабам пурразоб. бале, тамоми шаб бо фикри ту ҳастам. хоб вуҷудамро тарк намуд. ҳеҷ намехоҳам дур аз ту зиндагӣ кунам. дур будан аз ту бароям зиндон сарду торикро мемонад. охир маҳз муҳаббати ту маро ҳар субҳ аз хоби ширин бедор мекунаду роҳсипор месозад ба сӯи таълимгоҳ. бале, ҳамеша субҳи содиқ аз хоб хеста, дар дил муҳаббати ту, дар лаб номат, дар назар чеҳраат, дар сар фикрат вориди утоқкорӣ мегардам, то туро бинаму илҳом гирам. охир ту илҳомбахшам ҳастӣ ки дар баробари ин ба ман вақти хушу рӯҳи болида мебахшӣ. ҳарчанд ки ту гули рӯи дигареро мехоҳӣ, аммо ба вуҷуди ин туро дӯст медораму мехоҳам ва сабр мекунам ба ишқи беҷавобам. гарчанде гулдухтарони зебо зиёданд, аммо пеши рӯям танҳо ту ҳастӣ ва зеботар ба ҷуз ту надидам. ту маро мафтун кардай, ай бевафо, бигзор маро ба оғӯшат нагирӣ. ин лаби ташнаи маро аз бусаҳои ошиқонаат сероб нагардонӣ. назаратро ба рӯям наандозӣ. номи маро ба забонат наорӣ. аммо то ҳастӣ фаромӯш накун маро ва бидон ки дӯстат медорам. агар ба муҳаббатам ҷавоби сард диҳӣ, агар онро қабул насозӣ ва агар ба гуфторам гӯш ҳам надиҳӣ, чизе намегӯям ва гиламанд нестам. фақат бидон ки туро мехоҳам ба тамоми майлу хоҳиш, ба тамоми ҳастӣ, аз таҳти дил. шояд хоҳиши гӯш кардан ва ё фаҳмидани дарди дили маро ки онро даво танҳо туӣ надошта бошӣ. аммо ман туро гирёбонгир нестам ки маро гӯш куну аз меҳру муҳаббат ва ишқи сӯзонам бохабар шав. на азизам, танҳо бидон ки нигоҳи ман
ин нигоҳштаҳои ман, ин сухану сохтанҳои ман танҳо ба сӯи ту ва барои ту ҳастанду мехоҳам ба ту ин васлро аз муҳаббатам огаҳӣ пайдо созӣ. Вале эй худои ман, сабрам деҳ, то ба ҷабру ҷафои ёр тобовар шаваму дар роҳи муҳаббат худро бой надиҳам. ҷуръатам деҳ. мегӯянд, ки мард бояд ҳамеша ба ҷуръат бошад, ки ҷон дорад. ин гуфтаҳо, аммо чӣ кунам, ки ишқ қувваи тавоноӣ ва ҷуръатро аз ман рабудааст. чӣ кунам, ки дар роҳи муҳаббат рӯҳафтодаам? чӣ кунам, вақте ки ишқат беҷавоб мемонад, вақте туро мехоҳию орзуҳояшро мекунӣ, аммо вай дигареро, вақте ту мехоҳӣ он нозанинро бибусию ӯ аз бусаи дигаре ҳаловат мебарад. ин хеле аламовар асту даҳшатангез, аммо бо вуҷуди ин ҳама дӯст медорам ӯро ва наметавонам ба осонӣ аз дилам бирунаш созаму фаромӯшаш намоям. азизам, ту моҳи осмонӣ дар шаби торам, ту хуршеди субҳӣ бароям. абр шудам, садо шудӣ, шоҳ шудам, гадоҳ шудӣ, шер шудам, қалам шудӣ, ишқ шудам, ту ғам шудӣ. бовар кун, ки мисли маҷнун дару бесарпаноҳам. аз барои ту маҳ шудам, абр шудӣ, ашк шудам, нам шудӣ, барф шудам, об шудӣ, қисса шудам, хоб шудӣ. ба кӣ бигӯям ин дарди диламро, ки ҳам маро метавонад бифаҳмад, ки девонаи ишқат шудам. мефаҳмӣ девонаё, шояд рӯз мерасад, ки ба меҳрам, ба муҳаббат ҷавоб мегӯӣ. шояд рӯзе маро меҷӯӣ, шояд пайдоям мекунию мо аз гулзори муҳаббат якҷоя гул мечинем. кош чунин шавад, кош. раҳмат барое ки дастгирӣ мекунед, қиссаи моро то охираш гӯш мекунед. бародарони азиз, бори дигар бахшиш мепурсем, ки каме овозам хаста ҳай қиртиқдард шидагиам. хай дар охири навор мехоҳам ки пирратар барои шумо фаҳмонам, чунки нағз хонда натонистам, овозом нарасид. бисёроша мумкин ки мардум нафаҳма дар зери навор ягон ҳақорат, ягон дашномӣ бад куна. бародари мо синфи 8 будай, ба як духтараки ҳамсинфаш ошиқ шидай. ба як гуфтае ки ӯ ҳамсинфшам ирам нағз медидай. ду ошиқи дилдода якдигарро нағз медида будастаянд. вақте ки ба воя расиданд, ба балоғат расиданд, мехостаст ки хостгорӣ карда ба занӣ гирад ин духтари зеборо. вале падару модари ӯ шахсони сарватманд ба ишқу муҳаббати ӣ розӣ нашиданд. нахостанд ки духтарашонро ба марди камбағал, ба марди даст норасо, ба шавҳар битанд. хулоса ишқ беҷавоб монд. икромҷон мегӯяд, зиқ шудам, ба муҳоҷират сафар кардам, ба русия сафар кардам. дар ин чанд вақти набудани ман духтар ба шавҳар баромад. вақте ки аз муҳоҷират бозгаштам, шунавидам, ки аз мутаассифона зиндагиаш омад накардааст, аз шавҳараш ҷудо шудааст. дар ин муддат ман ҳам соҳиби зан ва як фарзанди дустрӯяк ҳам дорам. хостам, ки ба занӣ гирам. вақте хостгорӣ рафтам, розӣ нашуданд волидонаш ва ба ман шарт гузоштанд. гуфтанд, ки агар ки зани гирифтаатро сар диҳӣ, мо розӣ мешавем духтарамонро ба ту медиҳем. ва агар не, ҷавоби рад доданд, қабул накарданд инро. ман хеле зиёд дӯсташ медоштам ва як фарзанд аз ин зани гирифтаам ки доштам, ба аз ин хотир нахостам, ки фарзанди ман сағра калон шавад, яъне бепадар калон шавад. ман дубора бо ӯ хонадор нашудам.
вай бошад дуюм шу кард, дуюм шавҳар кард. ваям соҳиби як фарзанд ҳаст ҳозир, ман ҳам бошам соҳиби як фарзанд. ишқи ӯ аз дили ман намеравад, то ҳол ҳам ӯро дӯст медорам. бародарони азиз, қиссаи немихелӣ буд. Саломат бошем. Барои дастгирӣ барои дастгирӣ кардан дар зери навор ҳатман нависен фикротуна. то наворҳои дигар иншоалло ки қиссаи дигар қиссаи нағз мешаваду дертарак мешавад, чунки беҳад маззам нест. касалам, хабаргирим биен.